мо калайтра гирд мегирем ту зидди ҳиҷоб гап задӣ. гуфтам ки ҷодама гап зад маз нашуд милли либос гап задама аврупои ки чӣ мехоҳа пуша дар ҳамон барнома як лола сири аз интернет гум шудани шуморо ҳар хел баҳо метиҳанд. Яке мегӯяд ки шавҳар кардаед, дигаре мегӯяд ки таҳдид несту нобуд кард шуморо. мегӯям мо хел мекардем каттагӣ мекунӣ хеле шаклранги одамои ҷангарай мегӯям не ман хеле нестам. ман ихе мекунам ихе гапҳо бисёр шид модари ман ҳамора хонд модари ман уже даромад ҷавоб дод. шуморо арӯси ким кадом як марди сараватманд мегӯянд рост аст? кияй вай мада буген не гап дурӯғ ма. лақаби шумо чӣ буд дар замони мактаби? ман лавтрубаи бистона гуфтам. бачаҳоро номӯшон мебарад ки чӣ ҳафтае ки духтар омада чиз пурсеса ранги гадоӣ дорем дар интернет. салом ба ҳамаи шумо духтарако. ман ба шумо беҳтарин хушхабарро дорам. нурова зайнура ҳастам, старши директори компанияи фаберлик. ҳамаи шуморо ба командаи худам даъват мекунам. касоне ки сидқан кор кардан мехоҳед то зуванияи директорӣ ёрдам мекунам. иншоаллоҳ касоне ки ай каталоги 16 регистратсия мешаванд 8 каталог 100 балл мешаванд. беҳтарин тӯҳфае ки нархаш 5000 сомон аст бепул тӯҳфа мегиред. касоне ки айноми канали меҳробро муроҷиат мекунад як духаи конфетик падарка мекуша. шитобед то дер намонед. марҳамат ба командаи зайнураи саида раҷабова. салом тамошобини азиз, салом подписчикони ҳамеша фаъоли канали меҳробро. инак фурсат даст дод боз дида ба дидор расид. дар барнома бо шумо ҳастам ман журналист Рустам Азимӣ. барномаи мо чеҳраи инстаграм унвон дорад ва шумо худ шоҳид ҳастед ки мо чандин чеҳраҳои маҳбубу машҳури инстаграмро меҳмони барномаи канали худ гардонида будем. ва инак бо фурсати муносиб яке аз хонумҳои бисёр ҳам шинохта саршинос ки ҳамагон роликҳои он касро таваҷҷӯҳ карданд, тамошо карданд, дӯст доштанд, лолабону меҳмони барномаи мо гаштанд. лола хуш омадед. раҳмати калон. раҳмат ки даъват кардем. чанд муддат аст ки шумо аз дунёи интернет дур ҳастед. росташро гӯед ёд кардед анамон подписчиконе ки хайтерову подписчиконе ки ҳамеша бо шумо машғул буданд шуморо медиданд. крашагум ганда ёд кардам барое ки интересно буд. че бигум хеле постоянно на хайпе мегӯям ку ҳам хеле буд зиндагии ма. вечно ягон разбор буд, вечно ягон навигарӣ буд. хеле шуд хато накунам агар мумкин як сол зиёд камтарак ма хомӯшум. редка қатӣ файк буроем ягон вайн бикунем мекунем. ай хел дига барномаву дига шояд сабабҳояшро дар процесси савол-ҷавоб ҳатман мегӯед, вале мехоҳам якче равшанӣ андозед ки асабҳои оҳанин дар кор барои як чеҳраи инстаграм ки инқадар гапҳои навиштаи мардумро бардорад. шумо умуман асабонӣ мешудед? шумо чӣ ҳолатда гирифтор мешудед? ростшо бигум пеш вақте ки ма айра туҷи сар кардагим кукора да ганда зиқ мешудам ёдам хона гира мекардам. айрӯи комментария? да, комментария ё ки примоида мешудам ягон гап менависам мекиштам примоя. ма бас кардам комментария хонида чашм шуд да комментария намедромадам. бисёр комментария шуд намедромадам. баъд уже чӣ бигум каки уже хидма мустаҳкам кардам дар мин соҳа ба уже медромадам мешудам хандида. ягон ақуратҳои қабеҳ буд, слишком гапҳои безеб каки мезадам, просто удалит мекардам. ҷавоб наметавонам удалит мекардам ки яхе одамо ба ҳамин кори мо намефаҳманд ки чӣ қадар мо ҳаракат мекунем, чанд қадар мо бисёр кор мекунем, барнома месозем, ҳаракат мекунем, лекин яхе одам ки писанд намеояд ку вай ба ақурат мекунад. барои қамат дига не стала связываться с такими людьми. Бас кардам, кто набудешь. умуман роҳ ёфтани як духтар ба интернет мисли як дарё аст. вақте шумо вориди ҳамин дарё гаштед, вориди ҳамин интернет гаштед, умуман дар хонавода чӣ назар доштанд? накун, бас кун. аввалш ман қатъи хонагиҳо маслиҳат кардам. каки рептиҷи кор дормадам, уже фаҳмидам ки мафтам хеле корай. гуфтанд майли бачам, агар дилите ки бикаша бутони марҳамат. баъд дальше ки канал худам ҳуй кардам, гуфтам ки ман канал ҳуй мекунам. отак я дальше буду продолжать своё дело. бахшиш хайрсига мезанам не легче. баъд хайр мара бисёр модарам мара насиҳат мекунад, бисёр роҳҳо давай мекунад ки хатогӣ накунӣ. ини хеле мегуфт ҷавоб натои хеле одамода. хеле ягон барнома мекардам камтар нито меомад, мегуфт бачам барномаат нито ай хато кардӣ, дига хеле накун. ман бисёр ба ҳамин насиҳати модарам ҳаракат кунам ки слишком
барнома ма нагзаронам. беҳтарин. Тамошобини азиз, агар шумо барномаи моро тамошо мекунед ва агар ки дар фикри шумо гапҳои қабеҳ меояд ва хоҳед нахоҳед онро навиштан мехоҳед, фаромӯш накунед ки модари Лола онро тамошо мекунад. ҳатман мехонад ва мо намехоҳем ки асабонӣ шавад. даже як моменти шида буд, ман ҳамура нақл мекунам. Ман ҳеҷ ҷодаиро нақл кардагӣ набудам. Як моменти шида буд ки ман барнома кардагӣ будам, да берун мекардам. неожиданно пешам ё одамо меомадам, пеши ёшу пиру ҷавон гуфти гапо меомадам, савол медодам ки як вақт мешид савол ки либоси миллӣ ё либоси аврупоӣ, ки чиро интихоб мекунад. просто апрос мегзарондам. чанд одамо миллӣ гуфтанд, чанд одамо аврупоӣ гуфтанд. пишти ҳамин барнома мада бисёр угрожат кардак. Я бача открыто нависта, прям тай комментария, то есть инстаграмом да дромад навист ки мо калайтра гирд мегирем, ту зидди ҳиҷоб гап задӣ. гуфтам ки ҷодама гап задам, аз нашуд миллӣ либос гап задама, аврупоӣ ки чӣ мехоҳа пуша. дар ҳамон барнома як мардак мада ҳамха ҷавоб дод ки мада намефора, мега ҳиҷобҳои ҳозира гуфт. тангу таранг мекунад, момои мозур буд ки армоли калона гуфт, мегад мепартофт, остинош дароз либос кушад, ана ӯ ҳиҷоб гуфта гап зад. И ҳамуда хол кард ки ман против гап задагиам. гуфтам ман против ҳеҷ нестам, ҳар одам интихобша худаш мекунад. ӯ дунёшам кори хичаи дунёшам. Ором кардед? Не, нашид. Ман калайтра гирд мегирам. ман ихе мекунам, ухе гапо бисёр шид. модари ман ҳамура хон, модари ман уже дромад ҷавоб дод ки номероша нависмон. нашид кормон то уведера рафт. Милиса кашак, модари вай ба занг зад, бахшиш мепурсем. ихай талабаи мактабай. мара рӯзи боронӣ занг задаиста ки ба пеши ҳайкали Синора биё, қарабулуда ба филмҳамон хато накунам. мо онҷа қатъи ҷуром истодагием, калайтра бояд мо гирд бигирем. худо, ка беақл одам. Бо мам як одам мегуфти гапо бистрашни тайёршин, ту мерам. чам дар гиҷо мерай? ту ҳам хеле файро дорам. гу бекала гу мера. ки медона кияни ё? ки ай худи хуҷанд буду бача. ай худи хуҷанд будак. баъдам хел милиса ки вайшон кард, баъд айведе занг задан ки хай файруд мара кардам ки хай кора ором кардем. модари бачара фаҳмондем ки ба нағзи анҷомид. хай не, баъд ями бо навист, ростшагун бо ая сайти бегона навист. баъд дига чор мекардам. гуфтам рав ту беақл будаи. шояд ба ин восита мехост ба шумо ишқварзӣ кунад. не калата гир мегирам гуда ишқварзӣ. ё ба зурӣ, ё ба зорӣ, ё ба зар. ин чизҳо иродаи шуморо намешиканад. не. лола, сирри аз интернет гум шудани шуморо ҳар хел баҳо метиҳанд. яке мегӯяд ки шавҳар кардед, дигаре мегӯяд ки таҳдид несту нобуд кард шуморо. чӣ хел ки дар ҳозир қайд кардед. ва савумин бошад дар гуноҳи дигар. умуман шумо гуфта метавонед ки барои чӣ аз дунёи интернет рафтед? ростша бугун как ями ютуб монетизатсияш намурда Русия. аввалин одаме ки тарк кард гурехт шумоед. ин мо сабркунандаҳои ютубем ки мақсад бо вуҷуди монетизатсия набудан кор карда истод. не, ман ростша бугун хай основной доходам инҷа буд, дурӯғ намегӯм. основной доход ами ютуб меёфтам ва дидам ки нест так, пул наметсия. ман нахостам дар гардани падару модарам бишинам. хай духтари калону майдак нестам ку. нахостам ами кора. кор биромадам администратор дар фитнес клуб Xfit да. ҳамҷода ки кор биромадам, ростша бугун дига монда мешам нидаетава. а ютуб да дига нашид барномаи чӣ карда. ростша бугун ҳамин мара манъ кард ки фоида ки наёра. мара ҳар як барномам дар ютуб расход доштам. ҳар як барномам да ман расход мекардам. гуфтам ман расход кунам, фоида надошта боша. чӣ дар кормада? лола, мегуфтед ки монетизатсия агар ки дубора барқарор шавад, шумо ба дунёи интернет конечно боз давон бармегардед. конечно. ин гапро коргоҳатон фаҳмад, шуморо дарҳол сур мекунанд. нет, почему? наоборот, это плюс барои корхонаи ман ки соли одами известный кадишон кор мекунанд. ташаккур. ҳар боре ки ворид мешаванд ба анамун фитнес клуб, шуморо мебинанд, чӣ мегӯянд? мешнасанд. ай бахай блогер гуфтам. ту ҳамоне мегӯям ё ки ту? не, сразу мешнасанд. ай ти иҷода кор мекунӣ? бо мегӯям куҷо шидӣ, шу кадӣ? мегӯям не, хай ба мефаҳмонам бисёр вай мекунад ки хай давай начиди сар мо барномаотра интизоре. мегӯям насиб. хай ҳозираша ман ростшагум дар инстаграм ҳаракат дорам, вайн сёмка мекунам қатъи фабик ё ки қатъи ягон ҳунарманди дига дар инстаграм ҳаракат дорам кам. ташаккур. лоларо аз пеш намешинохтам. дар назарам як инсони ҷангара, бадзабон
فکر میکردم در حقیقت لورا انسانی بد نیست. рошагум беҳад бисёр одам ҳамин гапа мара мега ҳам корхонада ки кор мекунем меган меёнад чиқа ҳам суҳбат мешан мегам мо хел мекардем ту каттагӣ мекунӣ хеле шакл ранги одамои ҷангарай не ма хеле нестам. муҳоҷирони азиз, агар айни ҳол моро тамошо доред, мо ба шумо тавсияи хуб дорем. аҳамият дода бошед, мо муддати дароз аст ки як ширкатро ба шумо тавсия медем. ширкати Баха метавонад ки барои документҳои шуморо тахт намудан шуморо ба граница бурда бо сари баланд ба ҷоятон баргардонад. пас бемалол метавонед ки ба Баха муроҷиат кунед. бисёр ҳам ширкати боваринок аст. марҳамат, ширкати боваринок, ширкати Баха. вақте дар наворҳо медидем як қушу қавоқ ва як виқоре гирифта шумо вақте нигоҳ мекардед мегуфтем ки дарунаш ҳамақадар ҷанг меҷӯшад. ҳамин хел гумон мекардам не ки дар асл як инсони хоксоре. бисёр одам мара мегапа меган ҳатто даже як моменти дар корхонаи ма шидагие ки айболом рафта жалба наистагиян ки то шумо груба гап задам қавоқ дохтам. ма агар табассум накунам дар назари одамон метавонад ки ма қавоқ дохтагиям. хандида ба магарам гап задам ки овози ма камтар ғавз хел мекунам ма грубит дорум. Ташаккур. Не такой человек. шуморо аруси ким кадом як марди сараватманд мегӯянд, рост аст? Ки? ки мегӯяд? Ки мегӯяд? ҳамин хел шунидем, рост аст? Сараватманд чи бахшиш? бой як марди калонсоли пулдор. Кияй бай мада буген. Не гап дурӯғ ма на рошагум кавалербозӣ хеле пулдор боша не ма худам меҳнат мекунам худам кор мекунам рост гап ма аму хеле кавалер бой дошташон кор мекунам. не ма шукрона худо якамш кисаи одама нигаҳ намекунам. думаш ма худам меҳнат мекунам хел мекунам ки духтаре ки кор накунад дар гардани як мард шина например даже арусаш боша это как-то некрасиво айбай аму мардам дига ҳурматиш намекунад. бори ман фикр дорам ки духтар бояд кор куна худаш суми хуча дошта боша ки хеле паст набоша. албатта. дар зиндагӣ чиро доред ва чиро аз даст додед? шукронаи худо ҳама чӣ дорам. падар модар дорам, ҳама чӣ дорам. бойгарии шумо? бойгарии ман, қанати ман ҳавайёанд ки дар любой ҳолат ман медонам ки ҳастам. бо вуҷуди ин чиро аз даст додед? ҳичро аз даст додагӣ нестам шукронаи худо. нахӯр Против нет. ягон чизи қиматбаҳо? Нет. умуман? Нет. ташаккур. чаро духтарони интернет аз шумо сар карда то дигарон якбора монда мешаванд аз дунёи интернет? чӣ шуморо монда мекунад? роша бугум бывает такой момент переломный меган творческий кризис ба фикри шумо бояд бифаҳмед мира ҳамин чиз бисёр фикра бисёр барномасозира бисёр вайнкунира як бора ку ҳама чӣ дар бадут мезана намедонам чӣ ба мехоҳи худта маҷбур кунӣ бихези бикунӣ лекин ту дар ҳамун рол намедроӣ дар роли худат намедроӣ наметавонӣ ҳамун корра хушрӯ бикунӣ ба мегӣ чем ҳамура маҷбурӣ кардан дар назари дига одамо бинӣ ки ҳамун файлш омадаистай хубаш накунӣ ором шавӣ баъд бо сар кунӣ корта. бисёр вақт ман творческий кризис мешавам беҳад бисёр ҳамин ба мин хотир камера памера ҳама чиро мемонам аммо вот это всё начинает меня раздражать. намедонам барои чӣ хеле асабонӣ мешавам. мефаҳмам ки ман корма натонистам карда ба асабӣ шидан мегирам. борам ҳаракат мекунам чӣ мон як моҳ боша 2 моҳ боша усл местима ами коро бо ба худ омада бо асарнам сар мекунам корома. саволи дигар дар куҷое шинед ғайбат дар даҳонатон давр мезанад ҷӯш мезанад? ғайбат чӣ? саволи аҷиб. гуфт я ҳамкорам сплетни баъд рол мешназам кия ма гуфтестам чӣ хе бугум дурӯғ намегум настамем дурӯғ агар як рӯз ғайбат накунед хоҳатон мебарад мекафам дигар духтаро мегӯ не бай ман хеле не дурӯғ намегум дугона дорум ҳамун меша моменте ки кор даем ку зангш мезанам ирӯз смена тез бея ди ғайбат дай баъд меям як соат пеш ай кор мешунавем гала ғайбат мекунем баъд мегӯ тамом да хела чӣ бугум ака бугум ягон каса ғайбат мекунам дурӯғ не ягон кори шидагира ёки ягон чӣ гузаштара не гузашта ҳамун момент шидагира нахӯ бояд бикунам ки ман мекафам ман хеле яъне саволи мо дуруст. да саволи дигар шумо дар аввал рақоса будаед рост? не рақоса набудам ман рақсам карда наметавонам. серьёзно? да ман пеш вақт бисёр клипода мерафтам как модель
но ман рақс када вообще наметавонам. Азбаски имрӯз дар клипҳои тамоми сарандаҳо раққосаҳо ҳастанд, шояд касе гумон кард ки шумо ҳам гуфтагиян мара даже наистагиян ти рақоса будия мегӯм ман ҳамин кӯдаким рақс када наметавонам туй мешаку ту хештабор намекунам рақс наметавонам ман наметавонам рақс када ба ҳамин хотир ман рақоса не ман бисёр как актриса рол вай мекам бозӣ мекам дар мо клипҳо но нет яъни ҳақ мегирифтед ё не? Конечно, кори ман кор буд. Гузаштаи шумо чӣ талхиҳо дошт ва Лола кӣ буду кӣ шуд? Ҳама дар переломный момент дар зиндагии ман ҳамин шида буд ки падару модари ман ҷудо шуда буданд. Ҷудо шудан кай ки ман бораи ман ҳамин қиин гузашт. Айни ҳол чӣ? Хай. Да, ҷудоан, чӣ бигӯм? Ну, хай ҳастанд. Дилатон як вай шуд, а? Ҳам падарам, ҳам модарам шукронаи Худо ҳастанд дар бар ман. Ну, хай ҳар кадом падари ман зиндагии ихча дорад. Ҳамин чиз шуморо дар кӯдакӣ? Ака чӣ бигӯм майдак набудам. Соли 16 будам ки ягон хеле ҷавон будед. 19 сола мумкин будам, 19-20 сола будам. Барои ки ҳамин момент ки ҷудо шудам, ман стресс дар ғафлатдагӣ будам. Ман гап намезадам, фақат. Киро гунаҳгор медонистед? Наметавонам, ҳамин момент ҳеҷ кара просто в себя ушла. Ва ҳар гоҳ занг мезананд, аҳволпурсӣ мекунанд? Не, шукронаи Худо меояд дада мерав. Айни ҳол дадаи ман омадагиай дар Тоҷикистонай ва занашон рафту омад дорем. Дадам беаҳамият намемонам, мара шукронаи Худо ягон тамонад. Но фишор оно чӣ қадар ки бо падару модар як ҷо бошанд дига. Дӯст медоред? Конечно. ҳам дадам ман чанд сахт дӯст медорам. Модаратон моро айни ҳол дар навор тамошо доранд. Метавонед чанд ҷумла баҳри модар бигӯед барои қадар хизматош? Агар ҳамин шумо намебудем, ман мумкин ҳеҷ мебудам дар зиндагӣ, барои ки бисёр дастгириҳоро шумо омада кардагем. Сахт дӯстон медорам. Раҳмат ки ҳастем. Саломат бошед Лолаҷон. Саволи дигар. Лола, биёед як камтар мардумро хушҳол гардонем. Мо инҷо як шарт мегузорем, нақшбозӣ. Ва шумо дар инҷа духтари гаппаронак ҳастед, ба одами раҳгузар гап медиҳед. Ман дар роҳ рафта истодам, шумо хоҳ нохоҳ ба ман гап партофта, як луқма партофта ҳамин метавонед? Духтари хулиган дар кӯча. Ростагун дар зиндагӣ хеле духтари хеле изо мекашад дар ҳаётум. Ҳастак духтаро занг мезананд, гап метиҳанд ки ягон бачаро шӯхӣ мекунанд. Ман изо мекашам, хай папутаис, хай должна мет. Ман ако шумо рафта истодам, ҳушам дар дигар су. Дар хона пиёз нест, картишка нест. Ҳушам ба ҳамон. Шумо дар ҳамин ҳолат маро мебинеду сар кунед. Чӣ гап партоӣ? Ман ранги бачаҳо кардам. Маҷбур кунед. Шумо худатонро дар образи бачаҳо бибинед. Чӣ духтарҳоро гап меёбанд? Барои свишток намекунанд, мефар мекунанд. Маҷбур кунед, рафтем. Мебахшед аму соат чанда? Ман соат надорам. Телефонтона медидем? 16 май. Соат. Чӣ гапо соат? Харфам соат чанд шуд? Охи торик шуда истай, ман бояд хона бурам. Метарсӣ? Барам. Раҷат мекунем? Баъзе ду проблема ман ҳал кунам, ман ҳатман мебарам. Чӣ проблема дорем? Дар хона пиёз нест. Хаму тарафи хонаи мо бузургча как раз. Анҷо пиёз мегирем ба мерем қафо. Чӣ хел ту маслиҳати хуб медиҳӣ? Ман дар инҷа навбаро дили тира ёфтестам. Мо аз шарт гузаштем. То ҳадди имкон буд ки Лола тавонад. Дар ҳақиқат духтарҳо ба мушкиланд, гап додан, дил ёфтан. Оҳ, бачаҳо чӣ ба шумо сабр мехоҳам, шумо чӣ қадар дил меёбед. Ҳаст духтаре дагим ки бача гап мезиҳам, ман наметавонам. Ман изо мекашам. Не знаю, ман хел мекунам, как-то некрасивое. Ман фикр кунам дар назари бачаҳо ҳамин чиз як чизи оддӣ аст. Дил ёфтан, гап додан, аммо дар назари шумо ин қадар қиин буд. Да, ва худои мурдум, ай қадар. Свисток учхи. Хел мекунам барои чӣ бача да осон не, барои ки меган ку мужчина хищник. Женщина дич. Мамуем. Бале дуруст гуфтед. Ишқ аз нигоҳи Лола ба доми ишқ бори афтидаед ва талхиву ширинии ишқ дар чӣ мебинед?
хонду хол маниман одам ошиқ шудагӣ аст. Конечно, ман дурӯғ намегӯм ошидагӣ. Детский любовь и ҳозир. Детский А ҳозир агар мегӯм ман детский любовь надоштум.